Гирьяи гулҳо. Аллакай дуюм рӯз аст, ки бародарам Диловар дар қайди ҳаёт нест. Аммо барои ӯ то умре дорам месӯзам. Бар марги илоҳии вай не, ба ёди хубиҳои ӯ ашк мерезам. Ба ёд меорам, дилам гум мезанад. Боварам намеояд, ки ӯ мурдааст, зеро ӯ марде буд беозор ва дурандеш, инсони комил ва фариштахисол. Гоҳе ба андеша фурӯ меравам, ки мурдани фарзанди падар чӣ қадар сахт будааст. Ҳаргиз ғамҳояш аз дилҳо берун намеравад. Ба қавли шоир, ҷои ӯ дар дида буд, акнун дар дилҳо рафтааст. Бисёриҳо маслиҳатам медиҳанд, ки ин хуб нест ва бояд шукрона кард. Фақат Диловар бародарам набуд, балки болотар аз он ҳисобаш мекардам. Марде буд паҳлавон, бо тамкин ва ҳамеша бо табассумҳои ширин. Дар замоне ки мушкилоти рӯзгор то ҷои меҳри бародариву хешу табориро дар ҷомеаи мо костааст, аммо бародарам Диловар ҳамеша дар паҳлӯям қарор дошт ва бемаслиҳати ман кореро анҷом намедод. Ҳарчанд таъкидаш мекардам, ки ту марди солор шудаӣ, дигар худ мустақилона метавонӣ дар ҳама корҳоят тасмим бигирӣ, аммо ба гардан намегирифт ва ҳамеша фикри ман дар зиндагии ӯ нақши калиде дошт. Ӯ ҳамагӣ 45 сол умри худро пушти сар мекард. Як рӯз пеш аз марг бо ман дар тамос шуд, каме суҳбати гарм кардем ва баъд худоҳофизӣ кардем. Аммо якчи эҳсосамро гирифт, ки бори дигар ба ӯ занг занам. То дигар бора диданат мехоҳам. Аз гӯшаи телефон хандаи хуши ӯро шунидам, ки гуфт: «Хоҳарҷон, боз чӣ корам дорӣ?» Гуфтам: «Имрӯз ҳаво боронист ё на?» Каме ханда карду осмони софро бароям нишон дод ва гуфт: «Ана чӣ хел мебинӣ, осмон софу беғубор». Аз куҷо медонистам, ки ин охирин суҳбати мо мегардад? Субҳи 3 декабр хабари марги бародарамро шунидам. Дунё ба сарам торик гашт ва фикр кардам, ки зиндагӣ ба поён расидааст. Оҳ, бародарам, бародари ба ҷону дил баробарам, чӣ зуд рафтӣ, чӣ зуд рафт. Худоё, Диловар хуб накард. Ситорае буду дурахшид, вале ғуруб накард. Борони баҳор мекунад сабзаро тар. Дар ҳаққи ту сӯхтаам, фарзанди падар, фарзанди падар, риштаҳои ҷонам. Номакта гира бишканад армонам. Зиндагӣ пайроҳаҳои душвор дорад, ғам махӯр. Одамӣ саҳлу хато бисёр дорад, ғам махӯр. Омадем инҷо ҳама оғуштаи ҷурму гунаҳ. Даври гардун субҳу шоми тор дорад, ғам махӯр. Ҳар ки дониста гирад бори гунаҳ бар гарданаш, ӯ Худои Холиқу Ҷаббор дорад, ғам махӯр. Ишқро ғайри Худо бар домани инсон мабанд. Охират ҳам ҷаннату дидор дорад, ғам махӯр. Байни ҷангал дар дарахт, байни ҷангал ҳар дарахт чун қомати сарв рост нест. Қисмати мо роҳи ноҳамвор дорад, ғам махӯр. آدم از خاک، لیک در وزنینی چو سنگ ساحل است. زن ز مردان بیش ننگ و عار دارد، غم مخور. ای عزیز، ای عزیز، از گیر و دار مهر دنیا درگذر. این فلک تنها به ما آزار دارد، غم مخور.